с нами в трудное время. Я хочу сообщить всем, если вы нуждаетесь в нашем помощи, если вы нуждаетесь продуктами, обязательно пишите на WhatsApp, на Viber, на email. Позвоните по номеру, который я оставлю после эфира в описании. И также хочу сказать, что у нас был конкурс, есть конкурс, кто может другим помочь, тому подарится Коран. Книга освящения. Салом алейкум, бародарони азиз. Ҳама каса хуш омадем. Касе ки дар омад, лайка фаромӯш накунад ва навро ба дигарҳо бирасонед, паҳн кунед. Дӯстони азиз, мо конкурс доштем. Конкурс дорем дар канал барои нафароне ки эҳтиромона аз мо хоҳиш карданд ки бародар ҳама конкурс мекунанд, барои чи як бор ту конкурс намекунӣ. мо рости гап як бор конкурс кардем дар бораи як калонка. Як калонкаро фурӯхтему, конкурса киштем. Конкурс мо мақсад хубӣ надошт. ба ҳамин хотир бисёр бародаро хоҳиш карданд ки бародар ҳоҷӣ барои чи конкурс намекунӣ. як ду рӯз пеш ман эълон кардам ки конкурс мекунам. бисёр одамо дар омада суханҳои қавӣ гуфтанд ки конкурс ҳаром аст, конкурс накунед. ба ҳамин хотир мо ин конкурсро кардем ки ҳама мардуме ки бубинанд конкурс. Ва алайкум ассалом. конкурс як чанд намуд мешавад. ба ҳамин хотир мо конкурс гузоштем барои бародарон, рафиқон, дӯстоне ки дӯстони ҳақиқӣ ҳастанд, дӯстони беҳтарин ҳастанд ва дар моҳи шарифи рамазон талош мекунанд ки соҳиби китоби Қуръон шаванд. ана имрӯз мо кӯшиш кардем, навор гирифтем, пешкаши мардум кардем ки мардуме ки ниёз доранд ба хӯрокаворӣ пешкаши дигарон кунанд. ин наворро бародароне ки ниёз надоранд, ба он нафароне ки ниёз доранд, ба онҳо наворҳои мо бирасад, то ки мо тавонем хӯрокаворӣ ба хонаи онҳо барем. дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, нафароне ки эҳтиёҷ надоранд, танҳо ин наворро ба дигарҳо паҳн кунед, ки онҳо бохабар шаванд. имрӯз дар бораи конкурс каме гап мезанам. иншоаллоҳ бародарони пайдо шуданд имрӯз занг заданд ки дар конкурс иштирок кунанд ва хостанд ки фаҳманд ки ин конкурси мо чӣ хел конкурс аст ва чӣ хел метавонанд онҳо иштирок кунанд. мо дар ҳамон конкурс гуфта будем ки бародароне ки дар шаҳри Екатеринбург ҳастанд, нафароне ки дар шаҳри Екатеринбург ҳастанд, шарту шароитшон беҳад хуб аст. гарчи карантин бошад ё ки карантин набошад, шароитшон беҳад хуб аст. яъне нафароне ки шарту шароите доранд, маоши хуб доранд ва метавонанд ба дигарҳо кӯмаки худро расонанд. мо ин конкурсро ба ҳу хотире кардем ки боз бародароне ки шавқу ҳавасшон зиёд ҳаст, боз ҳам зиёдтар гардад. алайкум ассалом. ба ҳамин хотир бародарони азиз, ба ҳамаи шумо расонданӣ ҳастам ки имрӯз аз масҷиди Бажова барои мо 10 китоб оварда доданд. мо хоҳиш кардем ки ба нафароне ки ба бародарони мо кӯмак мекунанд, бо рафиқон, дӯстони мо, бо падару модарони мо ки дар ин ғарибӣ ҳастанд кӯмак мекунанд, мо ба онҳо китоби Қуръон тӯҳфа мекунем. баъдан дар он ҷо гуфтем ки ин қуръонҳо аз Маккаву Мадина оварда шудааст. дар ҳақиқат ин қуръонҳое ки дар ҳар гӯшаву канори рӯи дунё бошад, танҳо аз Маккаву Мадина чоп мешавад, дар он ҷо чоп мешавад, гарчи ба забони тоҷикӣ аст ё ин ки арабӣ. дӯстони азиз, конкурси мо ҳамин хел аст ки мо мехоҳем дар моҳи шарифи Рамазон бо бародароне ки ва модароне ки хоҳиши хондани китоб доранд, ба онҳо китоб тӯҳфа намоем. ва
имрӯз чӣ ки шумо дида истодаед наворҳои моро барои хайри бародароне ки дар шаҳри Екатеринбург якҷо омаданд ва пулҳои зиёд ҷамъ карданд ва хӯрокҳои зиёд хариданд, хостанд ки дар моҳи шарифи Рамазон хайрашона зиёдтар кунанд. чӣ ки мардум ба ҳаҷ рафтанӣ мешавад, ҳамроҳи худ бисёр маблағ мегирад. ва алайкум ассалом. бисёр маблағ мегирад. кӯшиш мекунад ки дар он ҷо ҳар як қадаме ки монда бошад, кӯшиш мекунад ки савоб гирад. ба тарафи савоб кӯшиш мекунад. ба кадом хотир аст? ба он хотире аст ки дар Макка, дар Мадина чандин маротиба нисбате ки дар ин шаҳрҳои дигар аст, чандин ҳазор савобияти зиёд дорад. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, бародарони мо ҳам дар моҳи шарифи Рамазон кӯшиш карданд ки хайру саховаташонро зиёдтар кунанд. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, конкурси мо иншоаллоҳ пагоҳи дигар давом дорад. метавонед иштирок кунед. боз бародарони пайдо шуданд ки аллакай иштирок доранд ва наворҳое ки баъд аз конкурс мо мегузорем, ҳамаи наворҳо дар ҳақиқат наворҳое мебошад ки бародарон худашон ба дасти худашон рафта ба мардум кӯмак карданд. ҳозир як вақте шудааст ки ман як новостиро тамошо кардам ки дар он новости, дар он ахбор хабар метиҳанд ки гӯё ки мигрантҳо, касе ки мигрант меган, мигрантҳо аз гушнагию ташнагӣ рафта аз магазинҳо ғорат карда истоданд. ба ҳамин хотир, бародарони азиз, ман ба ҳамаи шумо расонданӣ ҳастам ки то вақте ки мардуми бонангу номуси тоҷик дар шаҳри Екатеринбург ва дар дигар шаҳрҳои Россия ҳастанд, кӯшиш мекунанд ки бародаронро, на танҳо бародарони тоҷикро, балки дигар бародаронро гушна намонанд. аз он ҷумла имрӯз бародарон хеле продуктҳо, яъне хӯрокворои зиёд гирифтанд ва якҷо ҷамъ оварданд. пагоҳ иншоаллоҳ насиб бурда ба ҳар як хона як пакет ё 2 пакет продуктае ки аз 14 намуди хӯрока иборат аст, тақсим хоҳад кард. ман ба ҳамаи шумо ҳамин расонданӣ будам ки конкурси мо барои нафароне ҳаст ки дар вақти сахтӣ, дар вақти тангӣ, дар вақти бечорагӣ, дар вақти бекорӣ ба мардум дасти кӯмак ёрӣ мекунанд. ва имрӯз наворҳои мо беҳтарин наворҳо гирифтем, на ба он хотире ки мо барои шумо нишон метиҳем. агар шумо донед, то ҳамин рӯза мо бисёр оилаҳоро соҳиби хурду хӯрок кардем, аммо дар навор набаровардем ва нагуфтем. имрӯз ки барои мо ҳам кӯмаки шумо лозим шудааст, яъне дастгирии шумо лозим шудааст, барои ҳамин болои навор мондем ки танҳо 4 нафаре ки имрӯз ҷамъ шуданд ва каме хӯрокворӣ хариданд, ва наметавонанд ки тӯли ин 1 моҳу 2 моҳи карантин тамоми оилаҳоро хӯронанд. ба ҳамин хотир мо ҳамакаса як маслиҳат кардем ки картаи Сбербанк мегузорем ва номерҳои телефон мегузорем ба нафароне ки эҳтиёҷ доранд ба ёрдами мо марҳамат дар WhatsApp нависанд, ва нафароне ки хоҳиш доранд ки саҳми худро гузоранд
ба ҳамин хотир мо Сбербанк гузоштем. ин картае ҳаст ки дар он карта ба ғайр аз пули мардум ягон пуле ҷой надорад. Танҳо картаи пӯстой бигем. Имина ин картаи ман нест. Картаи ҳамон бародароне аст ки ин корро ташкил кардаам. ман ҳамчун як бародар аз байни шумо, ҳамчун назоратгар бигем, хато намешава, барое ки ман назорат мекунам, мебинам, навбардорӣ мекунам, пешкаши шумо мекунам ки бародаро ҳар он пуле ки шумо мегузоред, албатта ба навъи хел продуктое ки барои мардум залул аст расход мешавад. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, хеле хуб мешавад ки шумо сами худро гузоред. дар вақти дар он ҷо мо ҳамсӯҳбат шудам, якм наворе ки гузоштем, аз тамоми гӯшаи канори Россия барои мо занг заданд. аммо мо танҳо метавонем ба нафароне ки дар шаҳри Екатеринбург ҳастанд ба онҳо кӯмаки худро расонем. ман аз ҳама мардум хоҳиш мекунам, эҳтиромона хоҳиш мекунам ки дар ҳар як шаҳре ки набошед, ҳамдигарро дастгирӣ кунед. худо аз ҳамаи шумо розӣ бошад. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.